тамошобинони азиз, дар ин ҷо бошад анами атласҳоро гуфта буданд ба навор гиред ва ҳози манзури шумо мегардад анами навор доир ба анамин атлас. иҷада ҳамаи ами нархҳое ки ҳастай атласу адрасҳо ҳамашон санг доранд, сангҳои дизайнерски, ҳам ҷинсиш ҳастай, иҷа ҳам мраморни ҳастай, яъне рангҳои ҷинсиёшон намерава. нархҳои ино нархи 8 метр, ҳамаша 8 метра кардагӣ ҳастанд. нархи ҳанами 8 метрш 230 сомон, 240 сомонай. нархи дона касе оптом мегирад бисёр мисол бо арзонтар мешава. бинед чӣ қадар рангҳои хушрӯ, гулҳои хушрӯ ҳамашон ино истеҳсоли Ӯзбекистонанд. атласҳои беҳад нусхаҳои фасон. набинед розовый, оранжевый барои духтарако. ин тараф бардовый дорад, сиёҳа бинед гулош чӣ хел хушрӯ. ҳамино ҳамаш чӣ хеле ки гуфтам. анаи розовиш бошад ино 300 анами сангҳое ки набинед чӣ хел бисёранд. анами сангҳои бисёрдорш 350 сомонай. дигарош ани дизайнерскиё бошад, ана ино бошад дига ҳамаш 230-240 сомон нархи донаш. ин видеоро ман аз Корвон, аз тарафи Оптовый, яъне пажарка, 1-12, 3 ё 4 ряд буд ба навор гирифтагием. метавонед омада бубинед.